ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин намур оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин намурро то охир тамошо кунед. Дӯстон, агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. Ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Роҳи сафед. Тобҳови ҷангвари ACA Фаридун Одилов оиди рақиби дар пеш истодаи худ Давурен Ермеков ва оиди муҳориба зидди ӯ фикрҳои худро баён кард. Биёед суханҳои Одиловро гӯш мекунем. Ман танҳо баромадан ва бо ӯ ҷангидан мехоҳам, чунки бисёр корҳо рух дода буд. Мо бояд баромада ҳамаи саволҳоро, ҳамаи нофаҳмоиҳоро дар октагон маҳкам кунем. Мо бо ӯ бояд чанд сол пеш барои камарбанди Eagle FC меҷангидем, лекин ҳамин хел шуд ки аз сабаби парвози дер ман вазни даркориро карда натавонистам. Умуман тақрибан 2.5 сол пеш муҳорибаи мо барҳам хӯрда буд. Ҳозир ман танҳо баромадан ва бо ӯ ҷангидан мехоҳам. Рости гап нисбати ӯ ман ягон бадбинӣ надорам. медонӣ аз дарун чунин хоҳиши ҷангидан аст. Фарқ надорад ки ман тайёр ҳастам ё не. Дар ҳама ҳолат, дар ҳама лаҳза ман зидди ӯ ҷангидан мехоҳам. Боқимондаашро дар муҳориба мебинед иншааллоҳ, гуфтааст Одилов. Хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Фаридун Одилов ва Давурен Ермеков аллакай рӯзи 8 май дар турнири ACA 203 дар Тошкент баргузор мегардад, ки мо ба Фаридун барор хоҳонем. инак дӯстон, маълумот оиди пресс-конференсияҳои UFC. Пресс-конференсияи UFC 328 бо иштироки Ҳамзат Чимаев зидди Шон Стрикланд ва Ҷошуа Ван зидди Татсуро Тайра саҳари 8 май баргузор мегардад. Ана пресс-конференсияи Кохи Сафед бо иштироки ҳамаи иштирокчиёнаш саҳари 9 май баргузор мегардад. Ҳар дуи ин пресс-конференсияҳоро мо бо забони тоҷикӣ тарҷума карда танҳо дар YouTube канали худ пешкаши шумо мекунем. Барои ҳамин обуна шуда зангулачаро пахш кунед, то ин ки якум шуда тамошо кунед. шаби гузашта чемпиони вазни нимёна UFC Ислам Махачев оиди ғалабаи Карлос Пратес ва оиди довталабони вазни худ фикрҳояшро баён кард. биёед суханҳои Махачевро гӯш мекунем. ман ин муҳорибаро дар пахши мустақим тамошо кардам, лекин дида мешуд ки Мадалена худро ба даст гирифта натавонист. шояд ӯ баъди мағлубият худро барқарор карда натавонистааст. ӯ дигар гуна ҷангид. пеш аз оне ки ман бо ӯ ҷангида будам, ман бисёр муҳорибаҳои ӯро тамошо карда будам. стили ӯро тамошо мекардам. ӯ наздик мешавад, боло поён кор мекунад. лекин дар ин ҷанг ӯ танҳо наздик мешуд ва зарба мехӯрд. тамом. Пратес баромади беҳтарин нишон дод, лекин намедонам. UFC ҳоло ба ман хабар додагӣ нестанд, лекин овозаҳо бисёр ки ман бо Иен Гери меҷангам. лекин ман ягон чизро дидагӣ нестам. ман ҳоло бо намояндагони UFC оиди ин муҳориба гуфтугӯ кардагӣ нестам. барои ҳамин ҳозир гуфтан ки ӯ довталаб бояд бошад намедонам. ҳозир чунин аст ки ман 3 ё 4 довталаб дорам. боз Камару Усман ҳаст, Иен Гери, Моралес, Пратес, ин 4 нафар. боз Шавқат ҳаст ки онҳо ҳамаашон бояд муҳорибаи унвониро интизор шаванд. зидди яктое аз онҳо бояд ки ман ҷангам. касеро ки онҳо интихоб кунанд, касеро ки зидди ман монанд. а боқимонда ду ҷуфти дигар бошад, бояд байни худ аниқ кунанд ки кадомашон довталаби ҳақиқӣ аст. ман фикр мекунам ки барои мухлисон ҳозир Пратес дар хайп аст ва муҳориба зидди ӯ шавқовартар мешуд, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, дар ҳақиқат дар вазни нимёна ҳозир довталабон хеле зиёданд ва ҳамаашон хатарнок ва сахтанд. Гери, Моралес, Пратес, Шавқат Раҳмонов ва боз Камару Усман. лекин танҳо яктое аз онҳо рақиби Махачев шуда метавонад. ба фикри шумо дӯстон, ки аз ҳама зиёд шанс дорад ки довталаб барои камарбанд шавад? фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.